салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали авто душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд он мошинҳои беҳтарине мебошад ки бо хости дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ёин ки имо раҳон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Якум мошини фурӯшии Hyundai Elantra мебошад ки соли барори 6 2015, объеми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш автомат дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст. срочно мошини фурӯшӣ марҳамат ҳама 100%, хадаҳои падаҳои ҳама 100%, мошин бекамбудиае. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 105 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 694 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 948 88 48 88. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дуюм мошини фурӯшии Opel Astra H мебошад ки соли барори 6 2007, объеми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин, коробка педачаш механика дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст. фулаш ҳама чизаш ҳаст, масъалаи пулаш бо чахчах дорад. мошин бекамбудиаст, задагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар. нархи мошин 65 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 430 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 931 76 55 55. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯшии Land Rover мебошад ки соли барори 6 2005, объеми мотор 2.5, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш автомат дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст. состояниш хубае, находуае, гаштуш хубае, фақат коробкаш чорум скорш кор намекунад. тамом вақти устобарӣ надорем, касе мегира устобара чанд сӯй мешава минус мекунем. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 46 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 304 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 917 38 02 02. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшии ВАЗ 21099 мебошад ки соли барори 6 2004, объеми мотори 1.7, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш механика дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. мотори 1.7 014, гидравлик, полни губкават кардагӣ тайёр. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 16 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 106 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 985 46 72 52. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшии Hyundai Sonata мебошад ки соли барори 6 2010, объеми мотор 2, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш автомат дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин дар ноҳияи ҷайҳун варианти иваз ҳам дорад бо ягон мошини арзонтар. қарор дорад ин мошин дар ҷайҳун. нархи мошин 86 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 569 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 939 07 88 80. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшии Opel Vectra B мебошад ки соли барори 6 1996, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. документ 1 сола, мотори 1.6 харидори аниқ бошад, занг бизанем бо муомила дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 26 500 сомонӣ ба рубли озира гардонем 175 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 884 88 41 13. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшии Mercedes-Benz бошад ки соли барори 6 1996, объеми мотор 3.2, сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш автомат дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст. срочно мошини фурӯшӣ. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин бекамбудиаст, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар Норак. нархи мошин 65 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 430 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 939 90 99 62. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
ҳашти мошини фурӯшимои Daewoo Nexi мебошад, ки соли барори 6995 абиёи мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. Мошин дар ҳолати хубай, документ яксола, мотор 100%, хадаҳои 100%, баллоно 90%, чашка кафидагӣ нест, ланҷерон 100%, кузов тоза. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 20 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 132 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 919 19 19 97. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. нархи мошини фурӯши Opel Astra G мебошад, ки соли барори 6 2001, абиёи мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика, дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. срочно фурӯхта мешавад, дар ҳолати хеле хуб қарор дорад. баллоно, аккумулятор, хадаҳои ҳама 100%, нав, ҳуҷҷатҳо 6 моҳ задагӣ надорад, беҳтарин. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 37 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 245 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 919 57 71 78. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даҳи мошини фурӯши Opel Astra G мебошад, ки соли барори 6 1999, абиёи мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика, дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин бе камбудиаш, задагӣ пусидагӣ надорад, харошидагӣ, варидкардагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 40 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 264 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 901 40 05 20. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯши Mercedes Benz бошад, ки соли барори 6 1999, абиёи мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика, дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби хуб қарор дорад. 4 баллон нав, хадаҳои мотор, кузов 100%, кондитсионер, ях. қарор дорад ин мошин дар Қубодиён. нархи мошин 67 500 сомонӣ ба рубли озира гардонем 446 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 937 88 88 92. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯши Mercedes Benz бошад, ки соли барори 6 1995, абиёи мотор 2 сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика, дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. гази евро 4. мошин бе камбудиаш, задагӣ пусидагӣ надорад, харошидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 42 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 278 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 908 66 29 29. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯши Mercedes Benz бошад, ки соли барори 6 1998, абиёи мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш автомат, дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. Mercedes S-Class 1998, мотори 1.8, коробка автомат, нарӯшка камтарак кор дорад, радной краскаш сафедаи тамом. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 65 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 430 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 937 71 66 06. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯши Hyundai Sonata мебошад, ки соли барори 6 2007, абиёи мотор 2 сӯзишвориш бензин, коробка педачаш автомат, дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. 2007 сол, бензини холи, автомат, мошин нава, салонш тоза акай, камгаштагия медидагиш биё бинша. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 55 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 364 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 917 21 92 42. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯши Vaz 2115 мебошад, ки соли барори 6 2005, абиёи мотор 05 сӯзишвориш бензин, коробка педачаш механика, дар ҳамҷосоҳиби мошин гуфтааст. срочно мошини фурӯши мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. 1014 бошад, солаш нав, филметин болоӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 26 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 172 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 904 01 22 11. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
16 мошини фурӯшимои Toyota Belta мебошад ки соли бароришаш 2007, абиёи мотори 1.1 сӯзишвориш бензин, коробка пейдашаш автомат дар ҳамҷо соҳиб мошин гуфтааст. Мошин нав вагон фаромадагӣ дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, тамоми таҷҳизотош кор мекунад, ҳамаш нав бе камбудӣ қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 70 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 463 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 987 25 00 25. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.